Худованди бахшандаю меҳрубонам, гуноҳи мусалмонҳоеро, ки дар ин қабристон хобам, бубахшо, рӯҳашонро шод гардон, охираташонро ба хайр бигардон, аз дарёи раҳматат ғарқи раҳматашон кун. Роҳи бозгашти мо ба сӯи ту аст. Моро ғайр аз ту низ ҳеҷ кас намешунавад. Худоё, мо фаромӯш кардем, ки ин дунё дунёи имтиҳон аст. Бо нақшаву бозиҳои хурди худ машғул ҳастем, мисле ки ҳеҷ намемурем, зиндагӣ дорем. Мо бандагони пургуноҳат туро фаромӯш кардем, вале ту боз ҳам моро бубахшо ва моро фаромӯш накун. Худоё, дар дилҳоямон имон ва хайрро ҷой бидеҳ, ки ба зери хок ки рафтем, бо пушаймониҳои зиёд рӯҳамон азият нашавад. Худоё, омин.